Ya چی پرسم زنک؟ چی می‌پرسی؟ اجازت میتی زن بگیرم؟ هبا چند پلا دادنت بگی بیا آقی. ندارم چیکار چی کنم؟ خیلی نداری داری نداری ما دا فرق نداره آقی. هبا چه تو گمادی التماس کردی من سوما دادم ترا سوما بگی بیا چی نه که طرف من خیلی دستک نزد فهمیدی؟ یک دو سه. شما کی زنگ زدی؟ ما شما دا زنگ زدیستیم. ما شما دا زنگ زدیستیم گفتیم $10,000 قرض در کره. استوب جناب ها ببریم در اینجا کم تر نصیحتت بکنیم فهمیدی نفهمیدی با قبری پدرت رفتن گیر آقی حاضی ماسوما سلسله دار لبی آستین تگمن دار تگمن رزدی قطار ماسوما جان ماسوما ماهی تابان ماسوما عشق اگر قدر قیمتی پدر را میدونستی کو تیخ کار را نمیکردی فهمیدی تو اگر قدر قیمت را میدونستی با پیش من میومدی یا تلفنی مرا میگرفتی با من صحبت میکردی. салом дӯстони азиз дар канали салом тв ин 13-ҳумин бор аст ки конкурс рафта истодааст. дар ин конкурс ҳамагӣ чиптаҳо 1990 дона ҳастанд ки аз миёни онҳо танҳо 588 нофурӯхта мондааст. агар шумо мехоҳед ки дар ин конкурс иштирок кунед пас метавонед бо нархи 2000 рубл чипта харед ва тақдири худро санҷед. ҳамчунин конвертҳои пулӣ дар назар аст 105 приз дорад ва 5 то мошини Toyota Camry. канали Салом ТВ канали боваринок аст ва агар шумо метавонед ки иштирок кунед пас метавонед ба рақамҳои WhatsApp Сбербанк пайваст шавед. ҳамчунин аз номи канали Меҳробро салом нависед. саломи пур аз фараҳушодӣ нисори якояки шумо бо тамошобинони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробро. инак дида ба дидор расид бо барномаи рӯбарӯ бо шумо ҳастам ман Рустам Азимӣ. медонед меҳмони навбатии барномаи рӯбарӯ ки аст? ҷӯрахони Шакархан, ҳамоне ки имрӯз корманди ҷонишини директори филармонияи бачагонаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. имрӯз барномаи моро ҳусни зебоӣ мебахшанд ана бо ҳамон ҳазлу ҳаҷву суханҳои саршор аз саҳнавиашон. шуморо пеш аз ҳама ба барномаи рӯбарӯ хушомадед мегӯем ва дар рӯбарӯи шумо ба тамошобини мо пеш аз ҳама чӣ гуфтан мехоҳед? ташаккури бениҳоят зиёд рустамҷон. ман бисёр хурсанд ҳастам ки шумо моро қадр кардед даъват кардед ба барномаи худ. бениҳоят шод ҳастем аз ин барномае ки масалан барномаи рӯбарӯ мебинем як лаҳзаҳои хушбахтиву як лаҳзаҳои хубе ки аз барномаи шумо тамошо мекунем. бениҳоят хурсанд мешавем ва салому дуруди худро ба тамоми мухлисони худам ба тамоми мардуми Тоҷикистон ба тамоми шахсоне ки моро гӯш мекунанд ба тамоми ғарибачаҳое ки моро як лаҳза тамошо мекунанд гӯш мекунанд самими салому дуруди худро мерасонам. ташаккури зиёд. биёед барномаро шурӯъ мекунем. акои ҷӯрахон шумо шартҳои барномаи моро шояд надонед ва ман ва шумо мефаҳмонам. дар ин лифофаҳое ки шумо мебинед саволҳо шартҳо ва супоришҳо омадаанд ва агар шумо аз уҳдаи инҳо бо сарбаландӣ бароед мо ба рӯи шумо каф мекӯбем. агар саволе ки аз миёни онҳо шуморо нороҳат мекунанд шумо ҳақ доред ки тариқи зажигалка онро оташ занед ва посух нагӯед. бале агар саволе ки шуморо нороҳат мекунад агар саволҳо писанд ҳастанд шумо метавонед ба чашми тамошобини мо як назар карда посух гӯед. омодаед? шурӯъ мекунем. биёед аввалин лифофаро шумо гиред баъдан ман. якта шумо мегиред якта ман. як тама гирем марҳамат. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. ё самир сатто бошад ки вазнёшда мо қаҷооб намедем. филми Муллои Замонавӣ хеле тамошобоб аст. дар нақши намак ҳамаро ба ҳайрат оварда будед. порчае аз ин дар ёдатон мондааст? استوب جناب ها ببریم در اینجا کم تر نصیحتت بکنیم فهمیدی نفهمیدی با قبری پدرت رفتن گیر آقی به میمونگری نکن به گزلاب ده بقبر شراب بقبر. ҳозир ман рафта ба ӯ нишон медиҳам. не ман ҳеҷ кор накардам охир. май бошад омада ба ман сарзаниш мекунад. ҳозир ман рафта онро калашам мекунам фаҳмидӣ калашам мекунам. бомадад бо арӯси мара шакаш дестай ӯ арӯси май кохи нахуд ту биё арӯси мара гап бати ҳоли ман бирам амҷа ман калата мекунам фаҳмидӣ. як лаҳшае буд ки аҳсан мегӯед. гизалагӣ мекард. бисёр хотираи мардум ба ин нақшҳои шумо мондааст ва хуш доранд аз ин филми Муллои Замонавӣ. биёед лифофаи дигар навбати ман аст ва аз миёни онҳо ман якташро хел ҷавоб медиҳ. не шумо ҷавоб мегӯед. ман ҷавоб медиҳам. бале тана
чун аз коргардон хоҳиш мекунем ки ба мо секундамеро бигузорад ва шумо дар 30 сония бояд як ширинии зеборо бихӯред. 1 2 3 рафтед. ҳисоб кардан мегиред. тамошобинони азиз, ин ҷуръату тавоноии Ҷуръахон Сафаров буд, ки дар муддати 15 сония тавонистанд ки синни кесро аз байн баранд ва мо каф мекӯбем ба азодаи шарти мо аллакай баромада. Ташаккур мегӯем аз як калонтошо намирӯхи қақовардаи ира мара намак меган охи. биёед тамошобинони азиз, навбати шумоаст. лифофаи навбатиро шумо варақ мезанед ва Магирам. видео мебинед. шумо бо рустам овоз мекунед. рустам бале ман ма Боч мо бос голиб. я хеле машқ кардаги нестам. Яке хак дастҳои ма бусбалаю мо санъаткори ма ки намедонам аку даст хид баго умр донак машқ кардагию хай месанҷем хай таваккалмон ба худо. 1 2 3 ва биёед бибинем ки дар ин шарти бозиамон ки ғолиб мешавад. 1 2 3 ташаккур ва дар ин бозӣ ман аллакай бохтам ва як кафкӯбӣ мекунем нисбати Якай Ҷурахон ки азодаи шарти мо баромадан аҳсан мегӯем. ҳазор раҳмат гап нест зинда бошед ва лифофаи дигарро биёед бибинем. навбати ман дар ин ҷо чӣ навишта шудааст? биёед мехонем. худро дар саҳнаи кино тасаввур карда нақши падари золимро рол бозед. эй фарзанд агар қадри қимати падарро медонистӣ ку ти корро намекардӣ фаҳмидӣ. ту агар қадри қиматро медонистӣ ба пеши ман меомадӣ ё телефони маро мегирифтӣ ба ман суҳбат мекардӣ. ту телефони маро намегирӣ бо ман суҳбатам намекунӣ. қадри падарат дар куҷо мондааст? қадри падарро намедонӣ. ту қадри падару модарро донистан дар кор. падар аз ҳама чизи бузург аст. дуои падар гирад медони чӣ кор мешавад? як оҳи падар тамоми чиро месӯзонад. фаҳмидӣ? асло падари худро наранҷон. ташаккур аҳсан мегӯем ва дар нақши падари золим тавонистед ки анҳо маҳорати хешро нишон дед. дар ҳақиқат саволҳо ба фикрам инҷа бешумор ҳастанд ва интихоби дигар навбати кист? месӯзонед ё ки дар ҳақиқат занг мезанед? занг мезанам. ба кӣ? ҳоло фикр карда истодаанд ки ба кӣ занг зананд ва ин маблағе ки мо дар ин ҷо навиштаем бояд аз кӣ пурсон шавад? навишта шудааст ки бо дӯсти наздикатон занг занед аз ӯ маблағ пурсед. салом алейкум. وعلیکم назӣ созе نیشا ба ма як $10,000 дар курай наметин? лозимай $10,000. شما کجا زنگ زدی؟ мо шумода занг задистем. мо шумода занг задистем гуфтем $10,000 қарз дар курай дода метонӣ? ماله ها ماله چند روزه کی як 4 моҳ 3 моҳ як 3 моҳина шабад қарз дин. ماله خوب کردین куҷо биём ба куҷора биём метин? باهمش از یکم کرایه بیاین دوشنبه ای майли ташаккури зиёд хайме майли. ماله хоб дар ҳақиқат шумо тавонистед ки аз нафари наздики худ ин суолро пурсон шавед, вале дар ҷавоб бинед ки дӯсти дар ҳақиқат вафодор буданд ки нисбати шумо сухани шуморо рад накарданд ва тавонистанд адреси худро диҳанд ва маблағи гуфтаи шуморо пардохт кунанд. ва ман боварӣ комил дорам ки баъд аз тамошои барнома шояд хандаашон мегӯяд ва сарбаландона мегӯянд ки аз уҳдаи ин кор баромаданд. ин шахсият писарам буд занг задам. ҳоло дар хона мегӯед ки ин барнома буд. ташаккур, хавотир нашавад ва биёд лифофаи дигарро ман варақ мезанам ва мебинем чӣ омадааст. росташро гӯед, ҳоло ҳам маъшуқа бозӣ мекунед? бас кардагӣ. аз кай боз? бас кардам. хела шуд як хела шуд бас кардагӣ. ташаккури зиёд. бас кардем маъшуқа бозиро. чӣ магар ба дилатон зад ме? не ба
рости гап ягон фоидаам нест, ягон ваям нест. фарзандҳо калон шуданд ва фарзандо калон шудааст, хай зиндагӣ дигар шудааст, корубор дигар шудааст, зиндагӣ дигар шудааст. Дигар мора чӣ маъшуқабозӣ чӣ? сандагӣ марҳамат лифофаи дигар ҳастем. хушбахтона мебинем ягон савол аз ҷониби акои ҷурахон насӯзонда шуда. ба ҳамсари худ занг зада гӯяд ки ман зани нав мегирам, иҷозат медиҳӣ? иҷозат наметия. Якмуш, дуюмуш дашном мекунад. дашном мекуна, сеюмуш ку зан бигӣ ба мебинӣ. шумо метавонед инро оташ занед ё ин ки инро оташ мезанам. аз ин бар мебарад ки акои ҷурахон зангкалон ҳастанд ва аз сиёсати ҳамсарашон ма занг мезанам ӯзи. агар ин суханро намегуфтем ҳеҷ гоҳ занг намезадам. ва биёд якҷоя шоҳид мешавем ки янга дар мавриди ин суханиешон чӣ мегӯянд. Labai. алло, Oh, салом алайкум. wa alaikum. як чӣ пурсим занак? Чӣ мепурсем? иҷозат метиҳӣ зан бигирам? Чӣ? иҷозат метиҳӣ зан бигирам? Чӣ бане? дилет кушода ё? Ҳа? дилет кушода мегум зан бигирам? хай ака бегаҳ мерем данак ага сиёсат мешавам. ташаккури зиёд ба ҳар ҳол шумо ҷуръат кардед ва аз удаи шарти мо баромадед. ва ҳоло янга дар чӣ фикр задан, дар чӣ хулоса задан? ҳоле ака дар фикрак намедонам чӣ фикр кези ӯзи мечиси меравам усу бегоҳ дар хона роҳ нест. бегаҳ багум дар қару судагия ку биё чунграк баса дагҷо бидӣ ӯ чӣ хеле гапай куйси биё чӣ хеле занг гирай бо иси биё иси бидро чӣ хеле занг гирай зара хай шӯхӣ кардӣ шӯхӣ чӣ хеле ин шӯхӣ ту серьёз небод ту нахандидӣ ту иси бидро зана хай биё биё бидро бе иси бидро ҷони дигар ҳамин сиёсат сар ва шумо немедонам як пешниҳод мекунем, як маслиҳат медиҳем. вақте ки янга ҳамин суханро гуфтанд, шумо гӯед ки баъд аз 3 рӯз метавонед ки ман ба шумо як видео нишон медиҳам ба ҳамин чизро хеле кандако ва шояд шуморо бубахшам. мумкин ташаккур. навбати шумо аст. аз ман аст марҳамат. суолотон хеле бисёр да бале. ҷурака ҷурахон латифаҳои намакини шуморо ёд кардем. якто аз хазинаи анекдотаятон нақл мекардед. нақл кунед. рости гап дар як ҷо як маҷлиси калон мешавад пеши як хонада пеши як ҳамин дом бигем ки хобгоҳ дар маҷлис мешавад баъд раиси ҳамн дом меяв баъд мега ки кане ки бачаҳо ҷамъ шед тараф ҷамъ шед бачаҳо ку биед ҳама фурӯя куҷад маҷлиси падару модарон оид ба корҳои дангадав яъне ки тоза кардане ки дар атрофи ҳамин хона масалан ҷобаҷо гузорӣ барои нақшаҳои оянда дарахт парахшинонӣ ку биен ба ҳама ҷамъ мешавад баъд ҳама местана як ҷоя ба мега гӯш кунед ака бародаро шумо гӯш кунед бара гӯш кунед ба мега гӯш кунед ака гӯш кунед ҳамин зандоро як тараф беставу безано як тараф беста фаҳмидӣ ки ма бифаҳмам ки зандоро кия безано кия баъд ҳама баъд як тарафа места зандоро як тараф места безано як тараф места хай ака бародарони азиз мега маҷлиси худро кушода эълон мекунем маҷлиси мо айда қисм иборота ки як аташ ису медава мера э бародар мега ӯ як ҷо табиш ёхи мо маҷлиса сар кунем охи куҷои тараф медави ёхи девонамон кади мега мебахша кака яки ҳамин хеле сарм гир гашта мега як ҷо табиши мега мо маҷлиса сар кунем ту мега ғам додиси моро майла ака мега баъд бо як ҷо мешина бо ака бародарони азиз мега маҷлиси падару модарон оид ба корҳои ҳамин ҷобаҷогузории ҳамин гирд атрофи ҳамин хона сар мекунем бо ҳам хеле гап зида ки бо ҳам медава ин тараф э бародар мега матра як бор бигум ду бор бигум ҳа бача ту намондеси мо маҷлиса сар кунем чӯ ко кеси мега ака як савол тим мега ма ҳич мега ҳамин ҷо ма наёфтестам мега хай гап зад чӣ савол дори охир мега ака охи ма гуфтем ки шумо зандоро як тараф беста безано як тараф беста охи ма ҳайрон мешам охи мара нав инами осақолӣ кадаген ма дагҷо бестав мега биё дар тори сари ма бес дагҷо бестед ка девонам кади бес як ҷо мобайда бес мега ма маҷлиса бигзаронам яъне раис ин ҷиҳаташро ба назар нагирифта. ба назар нагирифтаги ташаккур.
навбати ман аст ва лифофаро ман мегирам. лаҳзаҳои фаромӯшшавандаи худро дар ёд доред? чӣ хотира дар ёди шумо нақш бастааст ва ҳеҷ гоҳ наметавонед онро фаромӯш созед? лаҳзаҳо ҳар рӯзи инсон фикр мекунам ки як лаҳзаи хотирмон дорад. шояд бо нафаре ҷанг шуда будед, шояд бо нафаре шӯхӣ карда будед, шояд ҳамин лаҳзаро мехоҳам фаҳмид. лаҳзаҳо бисёр аст. лаҳзаҳое ки масалан ростига як лаҳзааш ҳамин лаҳзае ҳаст ки як ҷо бояд тӯй мерафтем, як ҷо хай тӯй ҳамин киро кардан қатъиян бачаҳо якҷоя хай тӯй овардан залог палога додан ҳамаро рафтан додану ба рафтан хай ростига моҳи майда буда май июн аксар меши баъд ҳам 25 майда хестем ям маршрутка пур ҳамин хестем тӯй рафтем. куҷо рафтем? тарафи ховалин рафтем. хай рафтем ҷоям маконда расидем. хай мебинем ҳама тинч, ҳама ором, не тӯяй не чия ҳеч неста. баъд ҳайрон шудем да гуфтем бародар ҳавача бо иҷа тӯй боша чӣ боша. якам соҳибхона буромад якам хай ҳофиз побидара шино ассалому алайкум зоде тинчак коро суда бен ака бен бидроин хай даъват кард рафтем дуромадем шиштем хай хӯрдем ташкили пашкили ҳама сад бо гуфтем ака тӯй кай сар мешава? тӯй бародар тӯй моҳи дигари 25 дай шумо 25 меҳ омадем гуфтухи ҳа бача як моҳ паси дигари тӯй мас шумо чӣ омади рози як лаҳзае шид ки мо гуфтем ака оки мо мебахшем мо хутаи хеле фаҳмидем ки гуфти 25 не ки моҳша нагуфти кадом моҳ мо хестем омадем. яъне шумо як моҳ пеш ба хонаи тӯйдор рафтем ташкилиро хӯрдем хестем омадем баъд 25 дигари мо хестем бо тӯй рафтем. яъне бо мурда рафтем. айода ҳамаш буромадем магмонмо. хушбахтона насиб шакархан ба шумо ва саидҷон. шакархан бо шумо ва саидҷон тамошобоб аст. чаро шакархан дигар нест? чаро дар ҳақиқат албатта бисёриҳо интизор шуданд чаро якбора ин ҳамин як барномаи ютубе ки баромад ростига тамоми мардими санъаткора ҷудо кард. бале ютуб ҳамин ютубе ки масалан ҳаст чӣ лаҳзаҳои гуворову чӣ масалан ғаримшо компанияву чӣ масалан дигару неки мо шакархан ҳастем моли ҷудо нестем неки якҷо кор мекунем рости гап вақте ки даъватӣ мешавем мо якҷо ҳастем даъват мекунанд мо мерем якҷо баромад мекунем. шакархан ҳаст. шакархан рости гап аҳлидине ки роли мӯйсафедро бозӣ мекард ҳамун аҳлидин ба сабаби касалӣ ё масалан дигар дилаш нахост ё ай санъатмон дилаш ё чандин борҳо даъват кардем ки биё аҳлидин якҷо хай масалан ҳамин саҳнаҳоро мегирем даъват ҳам кардем хай пага дамонем пага хай меём ҳамин хеле ростига вай дилаш ҳамин санъат ба хелон мондааст лекин хай ки ростига мо ҳамроҳи саидҷон якҷо ҳастем. як лаҳзае буд ки нофаҳмиҳо байни якдигар мешуд нофаҳмиҳо мешуданд масалан мардум мегуфт ҳархела гап бисёр овозаҳо мекарданд байни мо ҳархел гапҳо мегуфтанд рости гап ҳамин овозаҳо ҳама гузашт рафт ҳозир хай мо ҳаста ҳозир хай ҳамроҳ камкам ҳамун саҳнаҳоро ба навор мегирем масалан дар вай сайти худ ҷурахони шакархан мепартоем гоҳ бо мардум ҳастем. шакархан барҳам нахӯрдааст. шакархан ҳаст буд ва хоҳад монд то охира. ташаккури зиёд ва лифофаи навбати ҷурахон сафар не албатта ҷурахон сафару вазифаро чӣ гуна соҳиб шуд бо тағабозӣ ё дилёбӣ бародаро не ман ҳеҷ вақт вазифа талабам нестам ва соҳиби вазифаам вазифаам талаб намекунам. ростига ман дар ҳамон коргардон кор мекардам як вақт гуфтанд ки ту ҷонишини ҳамин ҷо интихоб шудаӣ. худам дар ҳайрат мондам. ман не таға давондам не таға овардам ягон чӣ наовардам. фақат ҳамин худованд моро соҳиби ҳамин вазифа кардааст
яъне ба шумо бовар кардан ва шуморо соҳиби вазифа кардан. бовар кардан соҳиби вазифа кардан хай кӯшиш мекунем ки аз уҳдааш баромад тавонем. Ташаккури зиёд. Лифофа мебинам дуки дигар мондааст, якташро шумо мегӯед, якташро ман ва биёед бихонем. Саҳнаи ҷанг офаред бо Рустам Азимӣ ки ягон зарра сохта набошад. ту ҳамин суми мара намеёрӣ? Абача ман чанд бор пешит биёма? Ман иҷа мерам бита мегӯ бо қатима ҷанг мекунӣ ту? Абачам пула доданат биги биё оқӣ. Надорам чӣ кор Чӣ хел надорӣ? Дорӣ надорӣ мада фарқ надоре оқӣ. Абача ту гомади илтимос кардӣ ман сума додам тура сума биги биё чӣ на тараф ман хеле дастак наза фаҳмидӣ? ташаккури зиёд аҳсан мегӯям ва аз удаи ин шарт низ шумо баромадед ва лифофаи охирин мондааст ва биёед якдигар бибинем. гап дар забонам печид вақти ба дастам якдигар. аз шумо сарояндаи хушовоз мебарояд. سر کوی بلند یار منزلم نیست موسما دانادان دانادان محبت های اول در دلم نیست موسما دانادان دانادان سر کوی بلند یار منزلم نیست موسما دانادان دانادان محبت های اول در دلم نیست موسما موسما سلسله دار لبی آستین تگمه دار تگمه رزدی قطار موسما جان موسما ماهی تابان موسما عشق سوزان موسما میری مزار برای ما انتظار موسما گل به دامانی تویم موسما سلسله دار hey! دانا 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 رستم جان زنده باشید. аҳсан мегӯям ҳазор хушмова. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ. дар рӯбарӯи шумо буданд Ҷурахони Шакархан, нафаре ки бо суханҳову бо ҳаҷвҳои намакин, бо латифаҳои намакин тавонистанд дар дилу дидаи шумо ҷой ёбанд. имрӯз меҳмони барномаи рӯбарӯ гаштанд. дар охир мехоҳем ана ҳамон сухани хайрбодиро аз забони шумо шунавем. гап нест рустамҷон, бениҳоят хушбахт шудем ба саволҳои шумо. колим ягон саволҳои хеле безеба яке саволот хай саволҳои барҷо буда ташам безебто буд. ҳам занак да занг задем хай бега масалан дар ягон угул пугул наистем ростай. албатта мо хурсанд ҳастем ва тамоми мардуми ғарибро, мардуми ҷумҳурии Тоҷикистонро хайрбод мегӯем ва бигзор ки анамин лаҳзаҳое ки мо масалан сайти ман Ҷурахони Шакарханд аст, дар омада як лаҳза подписатсия кунед ва дар он ҷо бисёр саҳнаҳои ҷолиб барои шумо ва инчунин қиссаҳо ҳам нақл мекунам. тамошобинони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробро, шумо метавонед ки канали шахсии Ҷурахон Сафаров дар инҷо гузошта шудааст. дар омада подписатсия кунед, лайк гузоред ва ҳар чӣ хоҳишу дархосте доред ба он кас пешниҳод кунед, ҳатман ба шумо посух мегӯянд. тансияту хонаобод бошед. хайр. саломат бошед. худованд нигоҳбонатон.